ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои таҳшатоваре омода сохтам, ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. Аммо пеш аз ролика сар кардан дӯстон, ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро бошад дӯстон, як блогер бо номи Саид ба навор гирифтааст. ӯ худаш мегӯяд, ки мо ба ин ҷои кӯҳна рафтем, аммо вақте ки мо ба ин ҷо даромадем, ҳамаи он чизҳое ки дар гирду атрофи мо буд, гӯё ин ки моро таъқиб мекард. Аллоҳу акбар, акбар. Allahu Akbar, Akbar. Wait, shut. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wait, shut. Allahu Akbar. Allahu Akbar. дар ин ҷо бошад дӯстон, бо диққат нигоҳ кунед, ки аз пушти девор як чиз ба мисли одам, лек бо либосҳои сафед ба онҳо як менигараду баъдан нопадид мешавад ва баъд аз ин дар наздикии онҳо худ ба худ алоб дар мегирад. баъд аз оне ки соҳиби ин ролик инро дар канали худаш гузошт, дар комментарияш нависонд, ки дар ин ҷои кӯҳна дар ҳақиқат ҷинҳо зиндагӣ мекунанд ва онҳо дӯст намедоранд, ки онҳоро ягон кас нороҳат кунад. роликро бошад дӯстон, якчанд ҷавон аз канали Blue Wolf ба навор гирифтанд дар як беморхонае, ки чандин солҳо аст ин ҷо кор намекунад ва аз ин беморхона танҳо деворҳояш мондасту халос. вақте ки ин ҷавонҳо ба ин ҷо меоянд, дар аввал садоҳои хелом аҷиб мешунаванд ва вақте ки ба дарунаш медароянд, ашёҳои ин ҷо ба ҷунбидан медароянд. இருந்திருக்கலாம் ரேப்பு இந்த மாதிரி ஆர்மெண்ட்லேயே போலீஸ்க்கு கால் பண்ணட்டுமா? இருக்காங்களா? ஏன்னா அடிச்சு இன்னொரு தடவை இதை ஆட்டி காட்டுங்க, நீங்க ஆவியா இருந்தா. дар аввал ин ҷавонҳо ба ғайр аз ҷунбиёни ашёҳо дигар ягон чизро намебинанд, аммо чӣ хеле ки мо дида истодем, вақте ки онҳо нишастанд, аз пушти онҳо як чизи хелом аҷиб мегузарад, ки ин ҷавонҳо ҳатто худашон намефаҳманд, ки ин чӣ аст. ин видеоро чӣ хеле ки мо дида истодем, дар даруни як завод ба навор гирифтанд. соҳиби ин ролик маҷбур мешавад, ки баъд аз ин чизи дидааш аз ин ҷо истеъфо диҳад. чӣ хеле ки мо дар навор дида истодем дӯстон, дар камераи ин ҷавон як чизи хелом ғайриоддӣ боз сурати зан худашро як нишон медиҳаду боз нопадид мешавад. хубаш дӯстон, бо диққат тамошо кунед.
Halo? No? Halo? از اونه که این جوان این رو دید کامرای خود رو پرتافته از اینجا گریخت و در کامنتاری همین رولی که خودش نویسوند که من به این چیزها باور نداشتم، فقط در کینوهای اوژاس میدیدم، اما حاضر باشد از نزدیکی من دیدم. برای این رولی بوشا دوستان من یگان گپ گفتنی نیستم، برای اون که با فکر من این فیک است، یعنی اینکه رولی که ساخته شده است و برای همین شما خودتون با دقت تماشا کنید و فکر و عقیده‌تون را در کامنتاری نویسید. Kelihatan teman-teman. Astagfirullah. Banyak ya. Astagfirullah. Selesai. Rupanya sosok ini teman-teman yang sering mengganggu warga sini. Rumah juga yang sering ketakutan karena ada kejadian teman-teman. Wajahnya berdarah. و با همین ویدیو رولی که امضای ما به انجام رسید دوستان، باقی در پناه الله.